салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Дар ин видео бошад аз бозии Farm World пул мегирем. Ссилка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Дар бозии пешина мо гуфта будем ки чӣ хел бозӣ мекунем дар бозӣ, чӣ хел пул кор кардан мумкин аст ва дар ин видео мо метавонем пуломона бигирем. Агар ин бозиро дидагӣ набошед чӣ видеоша чӣ хел бозӣ кардан дар кора, метавонед видеои пешинаша бибинед дар ҳамин канал, бинед чӣ хел кор кардан мешавад. Барои пуломона гирифтан дар поён нами значока интихоб мекунем ва инҷа бошад дар поён вивестира зер мекунем. Дар боло балансимаро нишон дод. Дар балансима $4.07 ҳастай. Поёнаш дар боша нишон додагие ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Поён дар инҷа бошад аз тарафи дасти чап нишон додагие ки виведне сегодня $2,727 ва бараш дар боша нишон додагие ки ҳамин рӯзаи ҳамин бозӣ гирифтагиан $3,391. Аз тарафи дасти рост боша нишон додагие ки аз саршабаи бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагиан. Поёнтар дар боша нишон додагие ки дар кадом кашлоко пуломона метавонем бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷай дидасем метавонем бигирем. Минимал каш дар бисёри кашлокҳо 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. ва Binance интихоб мекунам. Дар Binance боша минимал каш 0.35 USDT, чӣ хеле ки гуфтем 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад ва пул мода боша 1-2 рӯза меояд. Binance ки интихоб кардем поёнда подтвердита зер мекунем. ва дар инҷа бояд ки мо рақами Binance кашлогмона бинависем, поёнаш да боша чанд қадар пуле ки кор кардагие менависем, подтвердита зер мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. Мебуроем ай бозӣ ва биё Binance кашлока мекушоем, рақами кашлоки Binance мона копировать мекунем. Аз тарафи дасти чап угли боло инҷа нишон додагие ки дар баланси мо $4.42 ҳастай. Ҳамин хел болотари ҳамида, болое ки ҷое ки баланси моро нишон додагие, ин инҷа ҳамин значока интихоб мекунем. ва ин ID нависондагие, ҳамин ID мо дар рости ID мон як бор дар экран зер мекунем. ва ин аз копирована навис, ID мона копировать кардем, ҳамин стрелкаи назата зер мекунем, бозии худмон да бо обратно меоем. дар ҳамин ҷа бошад рақами кашлогмона менависонем. рақами кашлогмона нависонем ва инҷа поёнаш дар количество нависондагие. Дар инҷа менависем ки чанд қадар пул ай ҳамин бозӣ мо гирифтанием. Ман ҳамин $4 мехоҳам $2 бигирам ва дар инҷа $2 менависам. $2 ки нависондем ва подтвердита зер мекунем. як бори дига подтвердита зер мекунем. Пожалуйста, подтвердите свою личность. ва инҷа мо бояд ки верификатсияро бигзарем ёки подтвердить личности. чӣ хел верификатсияро мегзарем? Мо просто селфи сурат мегирем, тамом верификатсияро мегзарем, пул дар баланси мо мегзарад. Подтвердита зер мекунем. ва ина мо верификатсияро гузаштем, $2 дар баланси мо гузаштаг. ва инҷа навис ки поздравляю, вы успешно вывели эту сумму на свой счет, вы получаете его в течение 3 дней. яъне ки пула мо рӯй кардем, мегӯяд 3 рӯз ждат мекунем, обработкаш 3 рӯз вақта мегирад. баъди 2-3 рӯз пул дар баланси мо мегзарад. биё мебинем кай мо пула гузарондагем. ҳозир соат 13:58, ин рӯз боша четверг, яъне ки панҷшанбе, ин рӯз 28 ноябр. аз тарафи дасти чап угли боло стрелкаи назата интихоб мекунем, менюи бозида меоем, мебинем кани баланси мо 0 шида, $4 ба дар баланси мо $2.07 шида. ва биё Binance кашлока як бор проверка мекунем, мешавад як хел вақте мешавад ки барвақттар пул дар баланси мо мегзарад. дар баланси мо ҳозирам $4.42 ҳаста. мо дар сообщение омадагӣ нест, инҷа транзаксия, ҳамҷа сообщение меояд мода агар пул дар баланси мо бигзарад. биё ждат мекунем пул ки дар баланси ма гузаштаг, бо видеоро давом метем. ва ина пул дар баланси мо гузаштаг, мо пула рӯзи панҷшанбе соати 13:58 28 ноябр гузарондем. ҳозир баланси ма давоша $6.42 шидагиаст. биё мебинем кай пул дар баланси ма гузаштагиаст ва чанд қадар пул гузаштагиаст. аз тарафи дасти рост угли боло инҷаро интихоб мекунем. дар инҷа боша ина рости транзаксия ёки ба англиси pay ва инҷа ята сообщение омадагиаст, биё ҳамиро мекушоем. ва ина пул мада 14:11 омадагиаст, 29 мо 28 пула гузарондем, 29 як рӯза пул дар баланси мо гузашта. инҷа нишон додад ки 2014 моҳи 11 ҳаст. пул боша 2 USDT, яъне $2 дар баланси мо гузаштаг, ягон сум комиссия нагирифтааст. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.